Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза ба қачаҳакҳои 4-5 моҳаана, ғуноҷинакҳову 5-6 моҳаам, бародаро, хуби хуб то 8 моҳа имқайям, бародаро, бо қачав ғуноҷинчакҳо ёш ёшанд. Ҳатман видеонаворо то охир тамошо кунед. Як дона лайка барои пешравии канали мо биҷиқеву дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Аз шумо ҳамиқа хоҳиш: як комментария бинависед. Иншоалло, мо кӯшиш менем, баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем, ки бародарои ғариб ами шумо тамошо кунед ва роҳат кунед. Худо нигаҳбонту бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран, бародаро. Ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. Инаи биқачай яксола шидагинем, 6-7 моҳай, 4000 сомониш мега. Бозорда 3400 чанд додагиш нест, нархша 4000 сомонӣ мега. Биқача ёша. Иша чанд? Иша 2900 чанд додагиш нест. Шумо чанд чӣ мегира? Чанд чӣ мегӯя кайра худа? 35 десем, 29 кат, 33, 31 бита десем, 29. 3500 мега, бозорда 2900 чанд додагиш нест. Ишам биқачая? Биқача ишам, бародаро. Хайро гова мекунам. Бо савдо мешавад. Иша 4000 мега, уша 3500. Арзон шуда. Инаи бақара 4000 сомонӣ мегирад. Қай калона 4000 сомонӣ. Иша и майдаш чанда, яка? 2800 мега иша. 2800 сомонӣ. Уша 4000 сомонӣ. И модаша чанд яка? 3300 модара мега. Таҷи харида. Не, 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 хуб нест. Вола ин ҳама фермера ин. Айни акама не? Фермаи хароб. Яке мода девонахона акам. Гуфтамон бозор уяли, гуфтамон ки бачаҳо суда тамошо мекунанд. Не медонам унҷа. Ина, бародаро, ғуноҷинак нархша 3000 сомонӣ мегирад. Ғуноҷинак нархиш 3000 сомонӣ. И бозор ягон нарх шикара кард? Бозор чанд шикар? Бозор 25 кард. Бозорда 2500 шикар, додагиш нест. Интернет да парта хонаш, рава хонаш ачи. 2500 бозор кан, ина додагиш нест дақиқа. 3000 сомониш меда нархша. Ина, бародаро, биқача ёшак чанд гуфти нархша? 3000 сомониш. Бозор чанд чикар? То 2300. То 2300 бозор кардиша, додагиш нест. 3000 сомонӣ нархаш, то 2300 канаш, додагиш нест. Биқача ая? Мода ғуноҷинаи 3000 сомониш мега. 3000 сомониш мега, акам 2400 карайса надодайс ҳасташ, 2500 мега ҷой бешидагиш. Ғуноҷин руш сифед 2400 карайса надодайс ҳасташ. Ина, бародаро, гусалаи ғуноҷинай, ғуноҷинчаҳай 2600 сомониш мега. 2600 сомониш мега. Оли бол бад. Чанд бозор чанд чикар? Бозорда 2350, 2300 чикан, додагиш нест. Ғуноҷинак ёша. Ина, бародаро, и ғуноҷина ё биқача? Биқача. Уш ғуноҷина? Инаи биқачаи, бародаро. 4,5 содем, 4 кар содан шуд. 4500 сомониш мега, бозорда 4000 шкан, додагиш нест. 4 кар нест. Бозорда 4000, 4,5-ш мега, бозорда 4000 шкан, надодайс ҳасташ. Биқача ёша. Иш ғуноҷинай. Иш ғуноҷин 26. 2600 сомониш. Бозор чанд шуд? Бозорда 2600 набудааст. 2600 мегӯяд, бозорда 2600. Лайкҳоро биҷақе бубо. О, ина бародарон мегӯянд лайкҳоро биҷақе. Лайкҳоро биҷақе, лайкҳо кард. Борон борида иқад нарх хамида. О, имрӯз ростига борон боридаге, нархҳо фурмадаги, ягона қимат. Бахшиш ака. Бахшиш ака пота задам. Ина бародаро ғуноҷинак ё шакай. Чанд гуфти ира нарх? 34 3400 сомониш мегӯяд. Бозорда 3100 шкан додагиш нест. 3400 сомон. 3400 сомон, бозорда 3100 шкан додагиш. Инаи биқай бародаро 5500 сомониш мегӯяд. Вегаҳда мешавад. Харидор боша биё бугӯ ина. 5500 сомониш. Бозор чанд шка? Бозор чанд шка? Бозор то 48 49 ака. 4800 4900 бозор кай санаш додагиш нест. 5500 сомониш мегӯяд. Ина бародаро биқа биқаи сиёҳу сафед. Чанд гуфти нарх шака? 5300 мегӯяд. Бозор чанд шка? 49 48 шкаисам додагиш нест. 5300 мегӯяд. Табиия ошиша. Бародаро биқаи ёшак 5300. Ина биқачаи бародаро 3500 сомониш мегӯяд. Биқача ёшакай 3500. И бозор чанд шкар ака? 32 3200 бозор кайс ҳастеш додагиш нест. 3500 сомониш мегӯяд. Ина бародаро ғуноҷинакай. Ира чанд гуфти? 2500 сомониш мегӯяд, бо савдо мешавад. Ира бозор чанд кар ака? Бозор ака ҳар чи кайсанша 2500 сомониш мегӯяд. Бозор ҳар чи кайсанаш ба фикрам кам бадай надодааст. 2500 сомон. Инаиш бародаро биқачай. Иша чанд гуфти? 4200 сомониш мегӯяд, бо савдо мешавад. Инам бозорда ҳар чи кайсанаш кам бадай росида надодааст ҳасташ. 4200 сомон нархаш биқача.